ассалому алайкум дӯстон, мо якчанд хонаҳои фурӯширо ҷубаҷӯ карда монтаж кард пешниҳодтон мекунем то охир тамошо кунем бачаҳоз. Нигоҳ кунед ака. Якум хона сар мешавад аз Душанбе аз политехникум. То хонара мега аз политехникум то хонара 4 километр роҳай. Яъне ки дар территорияи колхоз қарор дорад бачаҳоз. Инами ҳавлии мо ай. Дар умум 3 сотиқ замин дора, 5 дар хона дора, 800,000 сомон арзиш дора бо муомила. Дорои 2 подвал ва ошхона, анҷомхона бо чизу чорааш, яъне ки баъзе чизоша мақсад мегирем, мега ада чизи асосӣ дорем мегирем, мондаги чизо местад, чизе ки мақсад мебинем бо далши. Назди 2 мактаб, 2 масҷид ва роддом ва поликлиника, магазин, бозор ҳастай, ҳуҷҷатошам ҳастай. Ина катш падарка, ҳавли стяжка, навеси калон, кухни дароз, тагш подвал. Хулоса 800,000 бо савдо дора, занг занен. дӯстон, хонаи дима бинен ака. Ишам дар Душанбе, дар ноҳияи Рӯдакӣ, ина заправкаи Зуҳро. Заправкаи Зуҳро. Деҳаи оби шифо да қарор дорад хона. Деҳаи дар оби шифо. 950,000 сомон нарх бо муомила. Киров да қарор. 4 дар хона дар умум 9 сотиқ замин ташкил метиҳад. Наздик ба трассаи Калон. 9 сотиқ замин дора. Яъне ки шоҳроҳи мошингузор ва шоҳроҳи корвон дӯстон. Ин ҳами хона дӯстои азиз. Масалан муроҷиат мекунен. Аз дарвоза дохил ба ҳавлӣ мешавем. Ҳолат хона. Дар умум 4 дар хона 9 сотиқ замин. 4 хона ва 9 сотиқ. Дарахтои мевадиҳанда, ду рақамои экрани шумо, мактаб, рақамои дастӣ ва саври экрани шумо метавонед занг занед, маълумоти параша бигиред бача азиз. чихе видеоро тамошо кесем бача, анами хонаҳай просто страшния ки бадай дӯстон лозим бошад занг зад пурсоншанаш. дӯстон, хонаи сеюма нигоҳ кунем бо ака. Хонаи сеюм дар Душанбе дар ноҳияи Сино, дар пушти ресторани Шаҳрёр қарор дорад. Қазохон 2. Духонага 56 квадрат бачаҳои азиз. Духонага 56 квадрат. 1 сотиқ замин дора, 570,000 сомон арзиш дора. Наздикишта мактаб, садик, мағоза, аптека, банлеса, маршрутка ҳама тараф ҳаст.
видеоро хитон тамошо кунед. Далчи 570,000 сом бо муомила дора. Рақамҳои 53 53 WhatsApp дора. аз зуми канали мо занг занед. дӯстон, хонаи чорумро нигоҳ кунед. Хонаи чорум дар назди бозори Меҳргон дар шаҳри Душанбе. арзиш 500,000 бо муомила. доми мо 16 этажа мега. хонае ки навор кардесам дар 15 этаж қарор дорад. як хонаи 60 квадрат. ду хонаи калон метонем бикунем. телефоншон ватсапшон рӯи экрани шумо. дӯстои азиз, пеши бозори Меҳргон 500,000 занг занед, аз тани маълумотшо бигирен. хулоса дӯстон, шароитҳои созай ина марамат лозим боша занг зад пурсоншен. дӯстони азиз, боз равон кардан хонаи назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Қумсангирай, ҷамоати Розиқобод, деҳаи Қазоқонда қарор дорад. сехонагаҳи 12 сотиқ замин дорад. нархш 195,000 бо муомила дорад. дӯстон, ду рақам рӯи экрани шумо дасти WhatsApp аз нуми канали мо занг бизанед. се хона, дуташ ремонт дорад, якташ беремонт, ошхона, баня, кухни, анҷомхона, оғул, мактаб ҳастай 100 метр. об дора, свет дора, роҳ асфалтай, масҷидам дора. 195,000 бо савдо мешавад. дӯстон, ина марамат хонаи беҳтарин варианти зур занг занед. хонаи навбатӣ бачаҳои азиз, дар ноҳияи Ҷайҳун дар Қумсанги рай, хона бо газаблок, 4 дар хона, 12 сотиқ замин, 450,000 сомон арзиш бо муомила. рақамҳои дасти WhatsApp рӯи экрани шумо занг занед. адресҳоро гӯш кунед. дар умум 4 хона, 3 хонаи 5 ба 3, як меҳмонхонаи 6 ба 3, кухнии 3 ба 3, калидори як 8 ба 7, боз ҳамоми 2 ба 2, боз хонаҳои барак ҳам дорад. ошхонаи 4 ба 4, 6 ба 4 склад, ошхонаи беруна 2 ба 4, боз об свет ҳамаш ҳастай, ҳама вақт мега. хонара 2025 моҳи июл сохта шудагай. то магазину масҷиду трасса ҳамагӣ 300 метр. ҳуҷҷату ҳама пурра ҳастай. ек паспорт дора, ягон камбуд надора. хонаи фурӯшӣ срочно бо пули нақд аванс кредит нестай. то мактаб тахминан 1 километр роҳай. то моикара 400 метр занг занед.
дӯстон, хонаи навбатӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Ала Байталда қарор дорад. Мошинбозори навай ку ана ҳами ҷаҳай. Видеода лайк монен, дар канали ма подписатсия кунен. Чизе ки дорен роиге ма реклама карда дар фурӯш мегузорам. Нашоти нарх 550 000 сомон бо муомила. Духонаи 6 сотих деҳаи Ала Байтали, мошинбозори нав, ноҳияи Рӯдакӣ нигоҳ мекунад Душанбера. рақамҳои дастӣ ва сабури экрани шумо аз номи канали мо занг занем бачаҳо. эълони навбатӣ: фурӯши тезтайёр дӯстои азиз. Яъне ки хоначае ки тезтайёрае ку хот-дог, шаурма, чебурек меген, хоб самбуса, хулоса ки ҳамин дар паркай, парки Саховат да қарор дорад. Вақте ки мардум тамошо ки мераванд, гишна мешаванд. хай кӯдака як чи мехӯрад ку хе. Ҳаминҷа баъд ягон чи мефурӯшеншон. Хулоса дӯстон, тезтайёри фурӯшид 125 000 арзиш. Опсвет дароништа рақамҳои ватсапи экрани шумо бо худ дора. Тостер, фрипазак, самоварчик, кафе, самоварчики кафе, кофе мақсад бахшиш, табақу коса, 3 адад камера назоратӣ, 3 то парта, 4 та стул, 2 холодильник ки фирмагӣ бо аппарати морожник, ҳуҷҷатҳо шартнома бо паркай. бародарои азиз, хонаи навбатӣ бача азиз, ҳамин хонаро абзор кардам ман. Нигоҳ кунед, ҷамоати Зайналобод, маҳаллаи Дарёбод 2, 800 000 сомон нарх. 800 000 бо 5 хонагай, 8 сотих замин дорад. 5 ду хона рақам дар дасти ва умум сабури 8 экрани сотих шумо. замин ташкил метиҳад. Мактаб, масҷид телефон ва сабури экрани ва шумо. масҷид ҷамъахонӣ, магазин, аптека навор дорад. кестем. алиши вариант кредит намешавад. 800 000 об сомон. свети доимияй дӯстон, 800 000 сомон маромад занг занед. дӯстон, квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастае ки дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Гирдобда қарор дорад. доми 6 этажа, хона дар этажи 6-ум, арзиш 580 000 бо муомила. ду хонага 75 квадрат. телефон ватсап ро экрани шумо занг занед. мактаби 71 наздикай, беморхона, масҷид, аптека ҳам қарибай, об дора, худаш домсуз кадагиай, ҳастай, светшам ҳастай. хонаҳо просто бомба, ремонт дараҷаи олӣ. аз номи канали мо занг занед бачаҳо.
дӯстон боз квартираи навбатии моро нигоҳ кунед. квартира дар ноҳияи Сино дар Гипразем, маҳаллаи Навбаҳори 2, духонага 43 квадрат, 410,000 арзиш. 10,000 мегам. доми 7 этаж, хона дар этажи якум. Рақамҳои WhatsApp 68 занг. Хонаро дӯстон тамошо кунед. бо кирпичи сохтагиай дар наздикии мактаб, банлиса, масҷид, аптека, магазин, ҳуҷҷатҳои 100%. ремонти хона нав кардагиай. дӯстои азиз, марамат 410,043 квадрат. Проста бачаҳо варианти зура медонед. Марамат занг бизанед. салому алайкум мардами инстаграм, тикток, подписчико, шиносо, хештаворо ҳама каза хулоса созен хубен. Дар киҷоем ноҳияи восе ҷамоати Худоё Раҷабов деҳаи Нонҷема сафарем. Яъне ки наздик ба Кулоба, яъне ки дохил ба восе мешава. Аз аминҷа ба вокзали Кулоба 5 сомон ба мошин роҳай. Видеоро абзор мекунам. Дар умум 8 сотих замин барои 5 нархона битон рехтагӣ тайёр. Абзорш мекунам, бинед. Масъалаи ҳуҷҷатош дар ҳамин маҳалла дӯстон дохили ҳар як хонада об ҳастад. Баъдан масъалаи масҷид, мактаб ё муқаддури нест. Хулоса дар маҳалла доранд. Абзорро бинед бачаҳо, бовар кунед, гарани маъқул мешава. Чӣ мегӯм? Дар видео якта лайк кунед, дар канал подписатсия кунед. Саудо ТВ дар хизмати шумо дӯстон. Ай шумо лайк, поделитсия ва подписатсия, ай ма хонаҳои арзон аз ноҳияи восе. Абзорро бинед. Дӯстои азиз, инами ҳавлии мо, ина маҳалла раҳо ҳама шебем пушпон ностӣ. Ина дӯстон дарвозаи хушрӯ. Дар умум дӯстои гиромӣ 8 соти хай гирдаш пон ностӣ маҳкам, аммо тараф камтар мондагӣ хай хона ки мекунам баъдан маҳкам мешава бачаи азиз. Ина дӯстон нигоҳ кунед ака. Дар инҷа барои хонаи 9 битон рехтагӣ. Як хона, 2 хона, 3 хона, 4 хона ига битон рехтагӣ. Дохилош пир кардагӣ тайёр дӯстони азиз. Ина ми ҳолат, ина нигоҳ кунед. 7 ёки 8 рият смен блок завор гирифтагӣ. ҳуҷҷатош қонуну қоидаш хати. Савдои соз дорад дӯстони азиз. ина марамат. Аймон навор карданай аз шумо тамошову интихобу халёлӣ кардан. Ина дӯстон. Ина ми ҳолат хулоса. 8 сотих. Ва дар бораи нархш як маълумот батам, баъд видеоро дӯстон ҷамъбаст кунем. Дӯстои азиз, нархи хона 140,000 сомон. Ака ма хона ном мебарам. 140,000 сом бо савдо дора. Аз номи Саудо ТВ занг занед, масъя кунед, бигиренеш. Лайкҳоро монед, подписатсия кунед, комментария кунед, ай ки ҷо хона дар корай. Рақамҳои соҳибхона дар рӯи экранатон буромагиай. Соҳибхона мегзорум. Занг бизанед, масъя кунед, бигирен хонаро бачако. Зинда бошед, раҳмат ки моро тамошо мекунед. Салому алайкум дӯстони азиз. Кадоми шумо хона, квартираҳои фурӯш доред, пас ба мо муроҷиат кунед. наворои мо дар ютуб, дар тикток, дар инстаграм паҳн мешава ки ҳар рӯза навор дорем бача азиз. омада хонаҳотона профессионали навор мекунем, профессионали монтаж мекунем, ҳаракат мекунем ки дар кӯтоҳтарин муддат савдо кунем. WhatsApp мо дар рӯи экрани шумо, YouTube, TikTok, Instagram дар хизмати шумо. Савдо дар Савдо ТВ дӯстон азиз. Бардори азиз, мошини Range Rover нигоҳ кунед. Солаш 2014 дар шаҳри Ваҳдатай, нархиш бо маслиҳатай, бензини холияй, коробкаш автоматай, объёмаш 2 литр, турбо, спорт. Ду рақам дасти WhatsApp рӯи экрани шумо. Пробегаш 96 чимега километр. 96,000 меша. Хулоса ки пробегаш гарини камай. Мошин аз худ надора, алиши мешава ба хона дар Душанбе. Бо гап мезанем.
ёки замин дар ваҳдат, хона дар ваҳдат алиши вариант ҳастай дӯстон. ҳуҷҷатош солона шаҳри ваҳдат 2014 Range Rover дӯстон. Марама занг бизанед. дӯстои азиз, боз равон кардан хонаи назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Тоҷикобод, ҷамоати Қалъаӣ, деҳаи Капалӣ, сехонагаи 5 сотих замин дора. Нархш бомаслиҳатай. Ака мега ки нархш созай. Ака мо хостем ки хидмон байни хидмон васия кунем. Якум хонаш 5/3, дуюм хонаам 5/3, сеюм хона 6/4, калидори 4/2, 2/3 хулоса. хуб, кадомитонда лозимай дӯстон, ина марамат бигиринаш. Просто дӯстон варианти созай. аз думи канали мо акақати зангзан васия кунем. дӯстон, боз равон кардан хонаи назди ҳавлигӣ. мақсад хидм видеош кардам дар ноҳияи Хуросон, шаҳраки Уялӣ, деҳаи Вахш, се хона бо падвалош, 4 сотих замин бо магазинаш, 420 000 арзиш, мактаб, масҷид 5 минута раҳ мега, пеши балниса, лаби роҳи Калон, шоҳроҳи Бухтор Душанбе, об, свет, яъне ки свети доимӣ, обам дора. ҳуҷҷатош 100%, шароитҳои зарурия дора дӯстон. марамад ина падвалош. хулоса дӯстон, беҳад варианти зурай. занг занед, масъия кунед, бигиринаш.